6 август дар шоҳраҳи Душанбе, Кӯлоб, Хоруғ дар километри якум дар ҳудуди кӯчаи Ҷумъа Алӣ шаҳри Кӯлоб садамаи нохуши нақлиётӣ рух додааст. тавре вазорати корҳои дохилии ҷумҳурияи Тоҷикистон хабар медиҳад, 6 август соати 19:30 воситаи нақлиёти тамғаи Дулан дорои ядак рақами қайди давлатиаш 538 ZH-01 мутааллиқ ба ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди кафолат водироту содирот дар шоҳраҳи Душанбе, Кӯлоб, Хоруғ дар километри якум дар ҳудуди кӯчаи Ҷумъа Алӣ шаҳри Кӯлоб бинобар сабаби аз кор баромадани маҷмӯи бозорӣ воситаи нақлиёт, пайдо гардани носозии техникӣ ва аз уҳдаи идора намудани воситаи нақлиёт набаромадани ронанда ба садама дучор гашта, якчанд воситаи нақлиётро пахш намуда вориди 2 манзили зисти шаҳрвандон гашта, дар натиҷа зарари ҷонӣ ва молӣ ба қайд гирифта шудааст. вобаста ба ин ҳодиса аз ҷониби мақомоти прокуратура парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакӣ роҳандозӣ гардидааст. бо сифориши асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вазири корҳои дохилӣ, вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Хатлон ва дигар масъулин ба ҷои ҳодиса сафарбар карда шуданд. ба зарардидагон аз ҷониби ниҳодҳои давлатӣ ёрии аввалини тиббӣ ва моддии саривақтӣ расонида шуд.